ассалому алайкум дӯстони азиз, хушомадед ба канали мо ва ба дарси забони русии мо. Инак дарси имрӯзаи мо руси тоҷики луғат барои навомӯзон. Дарси чорум. хуб, чӣ хеле ки аз номи дарс фаҳмидед, ин дарс барои навомӯзон аст ва дар ин дарс мо луғатҳое ки барои навомӯзон лозим меояд меомӯзем. Тайёр бошед, мо дарсро оғоз мекунем. ассалому алайкум. Ман шуморо ба онлайн курси забони русӣ дар 3 моҳ даъват мекунам. Бо кӯмаки ин курс шумо метавонед забони русро дар муддати 3 моҳ омӯзед. Барои ба курс дохил шудан ба ҳамин номерҳое ки дар экран маълум аст, бо тариқи Telegram муроҷиат кунед. Агар ба шумо маълумоти пурра дар бораи курс дар кор бошад, шумо метавонед ссилкае ки дар описании ҳамин видео истодааст, бо тариқи ҳамон маълумоти пурраро дар бораи курс пайдо кунед. Тела. Тела. Бадан, тана низ мегӯянд ва ҷисм низ дар забони тоҷикӣ албатта мегӯянд. Лицо. Лицо. Рӯй. Кричат. Кричат. Дод задан. Палец. Палец. Ангушт. Наверх. Наверх. Ба боло. Наверху. Наверху. Дар боло. Сверху. Сверху. Аз боло. Внизу. Внизу. Дар поён. Жадный. Жадный. Бахил. Хватит. Хватит. кофи. кифоя низ тарҷума мешавад ба забони тоҷикӣ. Деревня. Деревня. қишлоқ. деҳа низ албатта мегӯям. дар забони русӣ боз калимаи село низ ҳаст ва ин низ маънои қишлоқ, деҳаро медиҳад. Земля. Земля. Замин. Чистый. Чистый. Тоза. Грязный. Грязный. Iflos.
полный, полный, пур, пустой, пустой, холи, высокий, высокий, баланд, низкий, низкий, паст, богатый, богатый, бой, бедный, бедный, камбагал, длинный, длинный, дорос, короткий, короткий, кото, сильный, сильный, каве, слабый, заив, толстый, толстый, гавс, тонкий, тонкий, борик, анекдот, анекдот, латифа, вдруг, вдруг, тасодуфан, известно, известно, ма'лум, узкий, узкий, танг. ва дӯстони азиз, дар ҳамин ҷо дарси мо русӣ тоҷикӣ луғат барои навомӯзон қисми 4 ба охир мерасад. Агар дарс ба шумо мақбул шуда бошад ва хоҳед ки ҳамин дарсро мо давом диҳем, албатта дар видео лайк монед ва фикрҳои худро дар комментария нависед. Бо шумо ман Лутфулло Элмуродов будам. Хайр. Ассалому алайкум. Анакнун шумо метавонед аудиокитоби моро аз Play Market скачат карда дар телефони худ установка карда забони русиро омӯзед. барои ин ба Play Market медароед ва забони русӣ барои навомӯзон менависед. Программаи мо ҳамин тавр аст. Значоки программа ҳамин тавр аст. Ҳатман ҳамин программаро дарёфт карда скачат кунед. ё ки набошад, ссилкае ки дар описанӣ ва дар комментарии ҳамин видео шудааст, бо тариқи ҳамон низ дароед. Программа бениҳоят содда сохта шудагӣ аст. Бо кӯмаки ин программа шумо метавонед забони русиро аз нол омӯзед. Албатта китоби чопӣ ба шумо дар кор бошад, агар ба ҳамин номерҳо бо тариқи WhatsApp, Telegram нависед. Доставка танҳо дар дохили Россия ҳаст.